Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали RuTG қарор доред. Мо ирӯз оиди як секрети нави WhatsApp гап мезанем дӯстони азиз. Дар канал подписатсия кинед, канала дастгирӣ кинед. Мо тез видео партофтан мегирем. Дастгири шумо барои пешравии мо дӯстони азиз. Гапа кам мекунем, сар мекунем секрета. Дар аввал ба WhatsApp медроем дӯстони азиз. Хеле ки дидем ман даруни WhatsApp даромадам дӯстони азиз. Шумо метавонед ин секрета барои арӯсотон истифода барен. номерои арӯсотона мақсад ягон кас наёвад. Хел номерои арӯсои шуморо ягон кас наёвад. Мақсади гапи ман ҳамин дӯстони азиз ки вақте шумо дар чат бо ягон кас суҳбат мекунед, баъди суҳбат кардан шумо метавонед аммо историяи суҳбат кардагитона секрет кунед ки ягон каси дигар WhatsApp шуморо проверка кунаву история набоша, вообще даже ҳамин номер неизвестна боша набоша. Дар аввал дӯстони азиз барои ними одам зер мекунем, шуморо ягон номери контактона меҷахем ки нестем. Баъд ба се хатаи боло медурем дӯстони азиз. Баъд закрити чата интихоб мекунем ва дар рӯи закрити чат пахш мекунем дӯстони азиз. баъде ки дар рӯи закрити чат пахш кардем, продолжить мекунем. баъди вай шуморам парол агар монда бошем, пароли телефонтона занед. ман чатка палес мондагиём. баъде ки дӯстони азиз мондем, дар боло мерояд закрити чат. чихеле ки дидем ҳамон номер нест шид, закрити чат шид. чихе мо закрити чатам нест кунем дӯстони азиз. мо даруни закрити чат медроем. бо шумо паролтона мезанем, пароли телефонтона. ҳатто чатка палес ман мемонам. чихеле ки дидем ҳамин номер хеле бари боло омад, дар тоқагӣ эҳсос. ҳамин номера ай ҳамиҷарам бояд мо секрет кунем, то историяш нест шавад, худи ҳамин номерам нест шавад. бо ба се хата меҷахем дӯстони азиз, ба се хатаи боло. настройка закрити чат мерояд, ба настройка закрити чат медроем дӯстони азиз. секретни закрити чатаи мо ба секретни закрити чат медроем, вкладкаро гирён мекунем дӯстони азиз. баъде ки мо дуромадем, используй мой секрет медроем. баъди ба используй мой секрет ки дуромадем дӯстони азиз, шумо ай пешохтон чӣ пароле бимонед? ман ай пешохтон 2024 мемонам. ман як маротиба меҷахам гатовара, шумо 2 маротиба меҷахем. ай сабабе ки шумо якум бор медроем, ман як маротиба уже мондагиём. хеле ки дидем дӯстони азиз, мо ҷихидем вкладкаро гирён кардем. барои изменит кардани ҳамин код, секретни кода медроему бо мезанем, изменитш мекунем дӯстони азиз. баъде ки мо вкладкаро гирён кардем, баъд бармегардем ба иҷа. чихеле ки дидем дӯстони азиз, секретни чат нест шид, вообще-то нест шид, даже ҳамон номер нест шид. поиски бизанем намерояд, ҳамон номер вообще нест шид. история эсодагия не ки нестай, касе будро проверка куна. мо нависондагии моро ишка намехона. барои арӯсотона дӯстони азиз дидем неста. анак мо чӣ хевая бояд биёвем? дар аввал ба поиски меҷахем дӯстони азиз. баъде ба поиски ҷихидем чӣ коде ки шумо да ҳамаҷа монда будем. ман 2024 монда будам, 2024 мемонам. фаромӯш накунем дӯстони азиз ки як пароле монем ки ҳеҷ кас наёвад, як пароле қин монем мақсад. баъде ки ман 2024 задам, закрити чати ман буромад. барои боварӣ 2000 хеле бизанем номероя, 2023 бизанем номероя, чанде бизанем 2000 бизанем номероя. барои санҷидан 2024 задем. дидем дӯстони азиз закрити чат буромад. баъде мо ба закрити чат меҷахему, ба ёдам суҳбат мекунем, бо мероем обратно. агар ки хоҳем шумо ҳаминро бо дар чати хитон ай закрити чат бигирем, дар аввал ба закрити чат медроем дӯстони азиз, вкладкаро мекушем. хеле ки дидем дӯстони азиз, вкладкаро куштем, се бор меҷарам меҷахем, се бор ведем, я бор меҷахем местему. разблокировка чат меҷахем, разблокировка чата ки ҷахидем дӯстони азиз, айҷа нест шид. баъди айҷа нест шид, аммо одам дар инҷа пайдо шид. тамом дӯстони азиз, дар канал подписатсия кинед, канала дастгирӣ кинед. мо тез секретҳои нав ба нав бировардан мегирем.